дуруд ба ҳама. Ҳар як кишвар қонун, анъана, қоида ва хусусиятҳои худро дорад, ки ба одамони дигар аҷиб менамояд ва ҳатто ба ҳайрат меандозад. Оё медонистед, ки дар Ҳиндустон баъзе занҳо ба дарахт ба шавҳарӣ мебарояд? Дар Австралия бошад, барои ба интихобот ҳозир нашудан ҷарима пешбинӣ шудааст. Ҳоло мо ба шумо 7 чизи беақлонае, ки дар кишварҳои дигар муқаррарӣ ҳисоб мешавад, нишон медиҳем. Рафтем. дар Ҳиндустон баъзе занҳо ба дарахт ба шавҳарӣ мебароянд. Сабаби чунин анъанаи аҷоиб фолнома мебошад, ки аз рӯи он одамони зери таъсири сахти сайёраи Марс монда дар ҳаёти оилавӣ хушбахт шуда наметавонанд. Ин гуна одамонро мангликҳо меноманд. Ҳиндуҳо боварӣ доранд, ки зане бо марси хатарнок дар фолномааш метавонад саломатии шавҳарашро бадтар кунад. Бинобар ин занҳо аввал дарахтро ба шавҳарӣ мегиранд, то ин ки лаънати Марс ба ӯ гузарад. Баъд он дарахтро бурида меафтонанд, месӯзонанд ва танҳо пас аз он бо мардҳо оила барпо мекунанд. дар Кореяи Ҷанубӣ кӯдаки навзодро якбора дусола меҳисобанд. Дар Кореяи Ҷанубӣ ва баъзе дигар кишварҳо кӯдаки навзод аллакай ба синни 1 сола расида ҳисоб мешавад. Бо вуҷуди ин гумон карда мешавад, ки одам на дар рӯзи зодрӯзаш, балки дар рӯзи аввали соли нави қамарӣ 1 сол калонтар мешавад, гарчанде онҳо зодрӯзро низ қайд мекунанд. Масалан, агар кӯдак аз рӯи тақвими қамарӣ дар охирон рӯзи охирон моҳи сол таваллуд шавад, рӯзи 1 соли нави қамарӣ ӯ аллакай 2 сола мешавад, гарчанде воқеан 2 рӯз пеш ба дунё омадааст. дар Хитой аз байни хонаи истиқоматӣ метро мегузарад. Дар шаҳри Чунсини Хитой шумо метавонед ҳалли бисёр ғайриоддии меъмориро тамошо кунед. Стансияи рӯйзаминии метрои Лидзиба, ки даруни бинои истиқоматӣ сохта шудааст. Поездҳо рост аз байни бино дар баландии 6-ум ошиёно гузашта мераванд. баъзеҳоро ин гуна меъморӣ шод мекунад, баъзеҳоро ба ғазаб меорад. Дар Ҷопон низ ҳалли ба ин монандро истифода бурдаанд, аммо он ҷо бино истиқоматӣ неву офисӣ аст ва аз байни он на хати метро, балки роҳи автомобилгард мегузарад. дар Покистон болои як мотоцикл тамоми оила ҷой мегирад. Афсус, чунин ҳалле аз ҷиҳати бехатарӣ шубҳаомез дар Покистону дигар кишварҳо камдидашаванда нест. Бисёри вақт ин гуна расмҳо дар интернет масхара карда мешаванд, гарчанде бояд ба фикр оранд. Камбағалӣ баъзан одамонро ба амалҳои аҷоиб таҳрик мекунад, аммо аз афташ онҳо дигар илоҷе надоранд. дар Миср тасаввуроти махсусе оид ба қоидаи ҳаракати роҳ вуҷуд дорад. Дар Миср шумо метавонед чӣ хеле ки хоҳед мошин ронед, шуморо аз ҳуқуқи ронандагӣ маҳрум намекунанд. Албатта чунин тарзи мошинронӣ боиси танба, садама ва бисёр ҳодисаи хатарноки барои пиёдагардон мешавад. Дар асл қоидаҳои ҳаракати роҳ он ҷо ҳам амал мекунанд, аммо бо сабаби номуайян полисҳо ба риояи он тамоман аҳамият намедиҳанд. дар Австралия барои ба интихобот ҳозир нашудан ҷарима пешбинӣ шудааст. Дар вақте ки баъзе одамон аз натиҷаи интихобот шикоят мекунанду рӯйрост мегӯянд, ки дигар иштирок намекунанд, дигарон маҷбуранд, ки ин корро кунанд. Дар қатори чунин кишварҳо Австралия, ки он ҷо барои ба интихобот ҳозир нашудан ҷарима пешбинӣ шудааст, он қадар бисёр набошад ҳам ба ҳар ҳол ҷарима аст. Масалан, соли 2010 дар штати Тасмания 6000 нафар сокинон ба интихобот наомаданд. Аз ҳар яки онҳо $26 гирифта шуд. дар Боливия гурӯҳи занҳои гӯштингир мавҷуд аст. Онҳо чун чолитҳо машҳуранд. Соли 2001 менеҷери дастаи титанҳои ринг Хуано Мамани аз паст шудани пулҷамъкунӣ аз ҷангҳо ба ташвиш омад. ӯ дар газета эълон кард, ки ба гурӯҳи худ занҳоро қабул мекунад ва худ ба ҳайрат омад, вақте ки чандин гулдухтарони маҳаллӣ ҷавоб доданд, ки тайёранд бо муштзанӣ пул кор кунанд. Бархилофи мардҳо, онҳо на бо либоси бароҳати варзишӣ, балки бо либоси миллӣ дар тан ҷанг мекунанд, яъне бо юбкаи букарруфар, блузкаи таранг ва шляпаи дегмонанд. раҳмат ба ҳама. лайк гузоред, ба шабакаи Дуруд обуна шавед. боз кадом анъанаву қоидаҳои аҷоибро медонед? Дар комментария нависед. Бо шумо будам ман, Эминов Умед. То боздид.